Ассалому алайкум, бародаро, подписчику. Касати шумо ба канали мо. Барои ки подписаться карда мешавад, подписаться кунед. Мо хеле хуб мешавад. Боз як эфир карда сабудем, ин видео пешаи эфир мебояд, ӯ дертар мумкин сахтан шавад. Тамошо кунед, ӯ ай паворот сабз карда омадасем, ай пеши дарвозаи завод билав мешавад. Ман саҳар барвақт кардия, уялеро тамошо кунед. ӯ ай болои кӯҳ гирифтагием, ӯ бачаҳо гирифтагия шимосод, аммо обетода насиб шуд, бурам партем. Вайрам тамошо кунед. Бехудед, агар ҷигорӣ хӯрда бошам, ҷигорӣ биромада. Ин сериалои видеоро як-якан тамошо мекунам, як-якан ҷигорӣ сӯхта карда. Дидӣ шо? Як-якан. Ҳозир гап мезанам то. Каси наинҷара, ин филиак. Уже наи раҳомон сол шидагай. Байнаш 2 метр мондагиам, байнашда чӣ мешавад фикрам. Брусчатка мечинам. Хеле будам гардак мешавад уҷо. Валаки бо номаълум ки чӣ кор мекунам. Наи тарафи рӯпарои торгос ин таҷа хона буданд, ёро канданд, детаҷа магазин мешавад, агар қоида мешавад. Ҳамин чанд фокус баси ҳамин галера. Симкана. Агам симкана кам чанд фокус симкана ко. Дига ага чанд фокус. Асанҷо соз.